Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, инак як навори нав, як хонаи фурӯшӣ дар тарафи Картигинский. Пеш аз навора сар кардан дӯстон тамошо мекунем. Як рекламаи мебел аст дӯстон, номерҳои мебел ҳаст, доставка, установка даруни шаҳр. Баъдан хонаро мебинем дӯстон. салом ҳамватанони азиз, хушомадед ба мебел Хуршед. ҳамватанони азиз, инак мо сехи мебели худро кушодем дар шаҳри Душанбе бо устодҳои таҷрибадор. тамоми намуди стили хай-текро бо сифати хуби беларус сохта медиҳем. спални гарнитур, шифонер, диван ва инчунин шумо метавонед мебелҳои таби дили худро бо тариқи WhatsApp ба мо равон кунед. мо ба шумо сохта медиҳем. нисбат ба магазин ва дигар сехҳо арзон мебошад. марҳамат, номерҳо барои тамос WhatsApp дар рӯи экрани шумо. занг занед ва мебели худро гиред. хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳ Мансур, Картигинский, дуюм кӯча мегӯям. Ҳамин тарафда мактаби 79 будааст дар ҳамин территория дӯстон. хонаи фурӯшӣ раҳаш ҳамин тараф мешавад. аз ин тараф, аз тарафи док Картигинский 7-ум уна мошин мондаги аст дӯстон. аз ҳаминҷа раҳи хонаи главни анамин хонаи фурӯшӣ мешавад. тарафи 9-ум хати раҳ ҳам дорад дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. то охирша тамошо мекунем, маълумоти пурраи хонаро медиҳем. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, 110 квадрат аст дӯстон. хоб, хонаи фурӯшӣ раҳаш гуфтем ана ҳамин тараф. аз ана ҳаминҷо дарвоза мешавад дӯстон. дарвоза ростаки тарафи хона раҳ мешавад. дарвозаи ҳамсоя аз ин тараф мешавад дӯстон. дарвозаи ин хона анахи бари хона қати ростаки тақсимот мешавад дӯстон. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. сари роҳ да дӯстон як меҳмонхона аст. римон надора хона дӯстон. дар аз ин тараф кардаги аз тиреза ба навор мегирем. хеле як меҳмонхонаи калон кардагиам. ана ҳамин пеши хона аст дӯстон. ростаки медарем ба даруни хона. хоно дар тирезо ҳама задаги қатъаҳои краска кардагиам, шпаклёвка кардагиам. аз тарафи дасти рост якум хона шкатури холи аст дӯстон. инҷо бошад якто вана. инҷо бошад дӯстон юнги хона аст. инаш кухни алоҳида дар дорад. забор ин тараф муайян аст дӯстон. поли маҳкам аст. ҳоҷатхона беруна кардаги рост забор маҳкам мешавад. пеши хона на манзара ин тараф дӯстон. хоб дӯстони азиз, нашод светош ҳамаш шаҳрӣ аст, камбудӣ нест. обаш дӯстон ана ҳамҷо об дорад. бучкаи калон аст. якто дар инҷо мондагиан, якто дар он тараф. ана бучкаи калон агар бинед дӯстон, ана ҳамҷо як бучкаи аз ана ҳамонҷо шланг зада об меёред. дигар мақсад камбудӣ надорад. главни аймуҷа об меёре, ё ки аз ин мушка, ё ки аз мушкаи дигараш дӯстон.
خب یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی خراب دوره در ناحیه شامانسو کартигинский дим кӯча мактаби 79 наздики мактаби 79 пишт аст дӯстон 6 сотик замин 3 дархона 110 квадрат анамин биное ки мебинем дӯстон дарозия 16 тарафи глубина дарун 8 метр аст дӯстон нархи ин хона 285 000 сомон боз муомила дорад номерҳо барои тамос 933 27 41 11 дар ана ҳамин номерҳо муроҷиат кунед дӯстон маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад нашод об нашод ҳама чизоша мефаҳмонад дӯстон нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен дар душанбе ё ки аз шаҳр берун дар номерҳои мо занг зане ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед лайк кунед дӯстон ана ҳамон бучкае ки дида истодаем дӯстон ё ки аз инҷо об мегирем ё ки аз бучкаи дигар ана онҷо хоб раҳмати калом барои диққат